шаҳбоз шарипов маъруф бо шон мс репсарои тоҷик қарор додааст аз таронаҳои худ сигару сигаркаширо ихтисор кунад. ӯ дар таронаҳояш дур кардани ғами дилро тавассути дуди сигар тасвир мекард. вақте ки якумин маротибае ки ман худам як давраи кӯдакӣ як давраи ошиқие ки доштем ҷидо меша баъд буд калоное ки мегуфтанд сигарет ғамма дур мекунанд мора майдан шиндаги биде мегапа мақсад баъд ҳолате шид ки чӣ бугум хай даст ба ҳамин кор морам сигарет каштем фақат якчанд муддати аввалаш сигарет яъне чӣ бугум тоҷикои мудда гап мегӯянд но сигарет мебарад яъне кам мебарад камтарак хеле матҳур шида мебарад фақат дар ҳолати аввал боқӣ монда ҳама одат карданай оянда фақат одат мекунӣ ҳеҷ ғамам дур намекунад дуруғай умад. шон мс баъди 10 соли сигаркашӣ бемор шуд ва табибон гуфтанд ки сабаби бемории асабаш ҳам дуди тамоку аст. дай ҳар рӯз мешки ту чил донара мекашидем ну рӯзка чанд қай ки бигем ма кашидагим ҳатто даҷаи чилтам зиёд на ки фоида надорад. дар ислом мегӯянд худкушӣ ҳаром аст аммо худкушӣ кардестем ба ҳар як ном дуде ки мегирӣ ҳар як дуди ҳам ҳисоби худкушӣ дар ман фикр мекунам. К чему приводит табакокурение? К осложнениям, каким осложнениям? дар тоҷикистон таҳқиқи саросарие анҷом нашудааст ки теъдоди мӯътодони сигаруносро мушаххас кунад. ҳоло мутахассисони вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии тоҷикистон дар якҷоягӣ бо созмони ҷаҳонии беҳдошт мехоҳанд ин гуна ташхисро анҷом диҳанд. бар асоси оморҳои ғайрирасмӣ феълан дар кишвар беш аз 500 000 тамоку мекашанд ки 78% онҳо мардон 10% занон ва 12% дигарро наврасон ташкил медиҳанд. ман химам намедонам барои чӣ мекашму хеле ҳамин пацанои кӯча мебинӣ дар дастшон сигарет хай морам ҳавас дод як ҷавонӣ буд беақлӣ кардему як дарди сара ин ама алиш нама мекашму хонамдагио намефаҳмад вақте ки хона медои бо магарам сум букови ки ягон ҷо ягон чизе бихӯи ки бӯи даҳана на бирава. тибқи назарсанҷии маркази тарзи ҳаёти солим дар назди вазорати тандурустии тоҷикистон агар дар шароити деҳот кӯдакон дар 14 ва ё 15 солагӣ аз рӯи ҳавою ҳавас ва тақлидкорона ба носкашӣ шурӯъ кунанд кӯдакони шаҳр аз ин син ҳам пештар бо истифода аз беназоратии волидайн сигару тамоку мехаранд. мо бештар дар байни мактабашон бештар дар байни ҷавонон ҳамин ташвиқотро мебарем чунки саршавии нашамандиам аз ҳамин мумкин аст ки ба пеш биёяд. табибон мегӯянд бо вуҷуди барои бисёриҳо ошно будани паёмадҳои сигаркашӣ ки узвҳои нафаскашӣ шуш ва қалби инсонро заиф мекунаду дар бадтарин ҳолат боиси сарзадани саратон мешавад онҳоеро ки даст ба ин кор заданд наметавонанд ба осонӣ аз ин роҳ баргарданд. шон мс репсарои ҷавон бовар дорад баъди даст кашидани ӯ аз сигар теъдоде аз наврасони тамокукаш ба ӯ пайравӣ мекунанд ва аз ин одати бад даст мекашанд.